Салам алейкум, духтарако, ина борои момадон борона гирифтем. Сар мекунем ҳайнами тени беҳад хушрӯи табиӣ. А тени кушро нигоҳ кунем, шояд светои беҳтарини хушрӯ нигоҳ кунем. Не духтаро, хайлай лайтарай. Не. Даротон мекунем беҳад хушрӯй. Ине консервер барои либосшӯӣ. Мане шампуно. Барои мисра ғафс мекунам, мисра ғафс кунам. Ине шампун балзам. Барои рехтани мисра пешгирӣ мекунам. Ине гели балкурия. Беҳад бӯи хушрӯ дорад, тамошо муаммо лоими нежни хушрӯ мекунам. Мане иш тоник. Ранги мицелляр мебата. Пахта даттар мекунем, ротона тоза мекунем. Мане портужу. Духои пеши компанияи мо. Ана ин салфеткаи компанияи Фаберлик. Ино падарам мебиён. Шампун мегирӣ, гел мегирӣ, падарка мебиён. Ана ёш прокладкои начиной. Беҳад прокладкои хубан хушрӯан. Хушрӯи пиклад мекунам мезанам. Бо як гели беҳтарин аз компанияи мо. Гели мурмур. Ҳамин хатанат ман нежни хушрӯ мекунам ки бош татана мешина. Вес хомара бӯи ҳама мегира вақте ки мешӯӣ. Мане гели интимни барои витрини рақоқ мекунам. Сӯзокагу мекунам. Танӯи шуморо нежни гладкий хушрӯ мекунам. Дар давоми рӯз тозаи свежи хушрӯ мегардем. Ана ё алия. Идеал. Беҳад бӯи хушрӯ дорам. Бошам татана мешина. Мане дезодорант. Аи гел для душам ҳастай, духишам ҳастай, беҳад бӯи хушрӯ дорам. Касоне ки мегиранд мисол ами маҳсулотое ки дар компания ҳаст, пушаймон намешавам. Ҳаматонро тавсия метиҳам беҳтарин маҳсулотҳо, маҳсулотҳои качественӣ аз компанияи Фаберлик. Барои заказ нависем дар WhatsApp, тамоми ҷо доставка мекунем.